идомаи хониши бадеӣ романи вафо. боби 23 моҳи шомхӯрдаи 14рӯза ки мисли кураи азиме аз паси кӯҳу теппаҳои самти шарқии ҷӯйбор номаълум ба осмон баланд мешуд, рӯи заминро рӯз бар ин равшан мекард. водиҳои ҳамвору васеъ, кӯҳҳои сарбафалак кашида, теппаю кӯталҳои тиллоранг, дарахту себаргаҳои шабнамхӯрда дар оғӯши шӯълаи моҳтоб гӯё хомӯш ба пинак рафта буданд. аммо шалолаи руди шухоби қаротоғ ва одамоне ки дар соҳили ин руд зиндагӣ ба сар мебурданд, ин пинаки табиатро халалдор мекарданд. беором кор карда, дастгоҳи ғаллакӯбӣ, дам ба дам бо шӯхӣ ба ҳамдигар гап партофтани деҳқонони ғаллакӯб, аз дур ҳуп-ҳупгӯён гов рондани кадом як ҷавонмарди хушовоз, дар дами оташ истода то субҳ болғазании челонгари деҳа, дар чайлаҳои саҳроӣ, дар рӯшноии чароғҳои фонус, рӯзномаю китобхонии муаллимону талабаҳои синфҳои болоии мактаб аз бедории ҳаёти шабонаи ин сарзамин шаҳодат медоданд. ҳамаи ин манзараи дилрабои шаби маҳтоб, ҳаёти аз хоби ғафлат бедори шабонаи деҳа, аз пеши назари Одилсаркор ки аз теппа, аз хирманҷо, аз назди ғаллакӯбҳо ба сӯи маркази деҳа фаромада меомад, мисли навори кино як як мегузаштанд. вай гоҳ ба моҳи ба истиқболи ӯ сар бардошта, гоҳ ба пахтазорони нуқрапош, гоҳ ба қуллаҳои оинавор ҷилодиҳандаи кӯҳҳо, гоҳ ба пеш ба пайраҳое ки то рафт ба поён васеъ ва ҳамвор шуда мефаромад, нигоҳ карда худ ба худ мегуфт: эҳ ҷӯйбори ман, ҷӯйбори тиллоӣ, ту чӣ қадар зебо, дилкаш! мардумонат ҳам мисли шабҳои маҳтобият софдил, мисли кӯҳҳоят устувор, мисли руди шухобат ҳамеша дар ҷӯшу хурӯш аст. Одилсаркор бардам бардам қадам монда ба деҳа фаромада омад. вай ба даромади ҷӯйбор ба наздикии амбори колхоз расида буд ки ногаҳон овози қатъии касе хаёли ӯро бурид. кӣ меояд? ман аз они худӣ, ҷавоб дод Одилсаркор овози посбони амбор Нуралиро шинохта. ҳамаи одамони деҳа аз они худӣ ҳастанд. номи ту чӣ? боз пурсид посбон ва баъд аз шунидани номи Саркор ва наздиктар омада дурусттар дидани рӯи ӯ, аз рафтори худ як андоза шарм дошта гуфт: Саркор, барвақттар овоз намебароред, дар торикии дарахт шинохта натавонистам. худи дидбони ҳарбӣ бар ин овоз мебароред, акои Нуралӣ, гуфт Одилсаркор ба як ҳисоб аз ин рафтори марди солхӯрдаи зиндадил мамнун шуда. вақт нозук, Саркор, ҷавоб дод Нуралӣ, тасмаи милтиқи шикории худро ба китфаш гузаронида. вақте ки тақдири молу мулки садҳо колхозчиён ба дасти ту супурда шудааст, одам шер бар ин ҳушёр мешудааст. Одилсаркор аз ҳушёрӣ ва пухтагии посбон шод шуда ӯро бардор мекард. бале, акои Нуралӣ, гуфт вай, шумо ҳам дар вазифаи худатон мисли як аскар ҳастед. набошад чӣ, Саркор, ҷавоб дод Нуралӣ ва аз шеъри Саъдии Шерозӣ ин байтро хонд: ҳар бешак гумон мабар ки холист, шояд ки паланге хуфта бошад. бале, ёфтед, гуфт Саркор ва бо Нуралӣ хайрхуш карда пурсид: раис ба ин ҷоҳо наомада буд? бегоҳӣ як омада рафта буданд. аз омаданатон каме пештар овозашон аз тарафи идораи колхоз мебаромад. Саркор аз пайраҳаи кӯчаи сангфарш, аз зери дарахту ниҳолон ки қад-қади ҷӯйча сар ба осмон кашида буданд, ба тарафи идораи колхоз роҳ гирифт.
ҳамин ки ӯ дар 6-7 қадам масофа ба идораи колхоз рӯбарӯ шуд, ӯро раиси колхоз Акои Олим ва боз як шахси ношиноси дар тан гимнастёрка кард, дар сараш кӯлоҳи ҳарбӣ, дар пояш мӯзаи коргарӣ пешвоз гирифтанд. Одил Саркор дасти ба мулоқот дарозшудаи ин шахсро сахт фишурда, дар шӯълаи моҳ ба рӯи ӯ бодиққат нигоҳ мекард, ки Акаи Олим ӯро ба Саркор шиносонид. Ин кас Рафиқ Егоров аз корхонаи механикии Сталинобод, аз корхонае ки сарпарастии колхози шумост, бо табассум илова кард Егоров, ки марди тануманди рӯпаҳни миёнқаде буд. ҳамин тавр бисёр навз хуш омадед, ҷавоб дод Одил ва баъд ҳар се ба идораи колхоз даромаданд. маро ташкилоти ҳизбии корхона фиристод. Роҳравон гуфт Егоров оташи папиросашро бо кафи дасти чапаш панаҳ карда. ба ман супориш доданд, ки фаҳмам ҳамчун сарпараст аҳли корхонаи мо дар ин рӯзҳо ба шумо аз чӣ хусус ёрӣ расонида метавонанд. Одилсаркор ба гап ва ҳам эҳтиёткорона папироскашии Егоров диққат карда, пеш аз ба пурсиши вай ҷавоб додан гуфт: папиросатонро бемалол кашидан гиред, Рафиқ Егоров. Дар ин наздикиҳо хирмани пахтан нест. Егоров аввало аз ин таъкиди Одилсаркор каме шарм дошт ва баъд одати деринаашро шарҳ дода гуфт: мебахшед, ин одат аз Ленинград мерос мондааст. чунончи медонед, шаҳри мо аз чор тараф дар муҳосири душман аст. шабона заррае оташ намоён шавад, ба чашми душман аён гашта, кас боз ба чандин харобиву қурбониҳо зомин мегардад. бинобар ин ленинградиҳо одат карданд, ки ҳатто папиросро ҳам пинҳонӣ кашанд. ҳоло ман ленинградӣ гӯед? Бо як ҳисси меҳрубонӣ пурсид Саркор. ба як ҳисоб ба назди шумо аз номи ду сарпараст, яъне аз Ленинграде, ки сарпарасти Тоҷикистон аст, ва аз корхонаи механикие, ки сарпарасти колхозатон мебошад, намоянда шуда омадам. Набошад, Рафиқ Егоров, боз як бори дигар хушомадед, гуфт Одилсаркор. дуюмин бор дасти Егоровро самимона фишурду боз пурсид: хело вақт ин ҷониб дар Сталинобод ҳастед? 2-3 моҳ шуд, ҷавоб дод Егоров. бо як қисми оилаам кӯчида омадам. вақте ки мутахассисони корхонаи моро ба шаҳрҳои дигар тақсим карданд, мо бо оилаамон хостем, ки ба Тоҷикистон оем. хуб кардед. шаҳрамон пешкаш, меҳмоннавозона гуфт раис Акои Олим ва аз даромадгоҳи идораи колхоз аз ҳама пештар Егоровро ба даромадан таклиф кард. дар идораи колхоз 4-5 нафар колхозчиён менишастанд, ки дар байни онҳо пиртаринашон Юнусбобо буд. ҳамаи онҳо баробари даромада омадани Егоров ва раису котиби ташкилотии ҳизбӣ аз ҷояшон бархостанд ва бо меҳмонон вохӯрӣ карданд. инҳо Рафиқи Егоров як қисми коммунистони мо ҳастанд, ки ба бригадаҳои пахтакорӣ сардорӣ мекунанд. шиносонид Одилсаркор ва ба Юнусбобо ишора карда илова намуд: фақат дар байни инҳо ана ин мӯйсафеди мо ҳизбӣ нестанд, ки ба он кас ҳам ҳамчун ба коммунист эътимоди мо калон аст. Егоров бо Юнусбобо дудаста самимона вохӯрӣ карду гуфт: яъне болшевики беҳизб гӯед? Юнусбобо калимаи беҳизбро ба таври худ ба маънои манфӣ қабул намуда, дарҳол ба Егоров эътирозомез гуфт: чаро беҳизб бошам? магар ҳизби коммунистон ҳизби мо ҳам нест? раис Акои Олим гапи Юнусбоборо ба Егоров ба забони русӣ фаҳмонид. Егоров аз ҷавоби Юнусбобо ба шавқ омада,
баргашта ӯро сидқдилона ба оғӯш кашиду гуфт: оре мӯйсафед, шумо мутлақо дуруст гуфтед. ҳизби коммунистон дар ҳақиқат ҳизби шумо, ҳизби ҳамаи халқ аст. Юнус бобо гуфт: бале, бародари азиз, агарчи дар қисмамон дафтарчаи узвият надорем, аммо аз дилу ҷон ба ин ҳизб вафодорем. Егоров бори дигар ба Юнус бобо таҳсин хонд ва ӯро бо иззату эҳтиром аз паҳлӯяш ба курсӣ нишонида, баъд худаш ҳам нишаст. пас аз нишастани дигарон, Одил Саркор ба Егоров гуфт: ана бо ҳамин рафиқон мо ҳар бегоҳ ҷамъ шуда натиҷаи кори якрӯза ва нақшаи корҳои ояндаро муҳокима мекунем. Рафиқ Егоров. Егоров пурсид: оё дар ин ҷо ҳузур доштани ман ба суҳбати шумо халал намерасонад? ҳаргиз, рафиқ Егоров, бемалол нишинед, гуфт раис. баръакс, аз иштироки шумо фоида бурда, мумкин аст баъзе маслиҳату ёриҳо пурсем. Егоров розӣ шуд ва ҳамин ки доир ба корҳои колхоз суҳбати сардорони бригадаҳо бо роҳбарони колхоз сар шуд, вай гоҳ ба воситаи Одил Саркор ва гоҳ ба воситаи Акои Олим мазмуни гуфтугӯи ҳозиронро фаҳмида гирифта, гоҳ-гоҳ дар дафтарчаи киссагиаш баъзе чизҳоро ёддошт мекард. раис аз рӯи рӯйхати калон ки дар вай маълумоти якрӯзаи чида ба давлат супурдани пахта навишта шуда буд, кори бригадаҳои ҷудогонаро эълон кард. имрӯз ҳам бригадаи Юнус бобо дар аввали рӯйхат, сонӣ бригадаи Салимамак, гуфт Акои Олим ва ба охиртари рӯйхат омада ба сардори бригадаи дигар Ҷамолиддин ки ҳарду дастонашро ба бағал зада бо китву синааш ба пешу парӯ шуда менишаст, нигоҳ кард. аммо бригадаи Ҷамолиддин имрӯз ҳам аз охири рӯйхат дар ҷойи якум истодааст. Ҷамолиддин ҳамон замон дар ҷойи нишастааш қоматашро болотар бардошта ба раис нигоҳ кард. чашми чапи ӯ ки нобино буда, дар болои гавҳаракаш бо андозаи донаи арзан доғи сафеде дошт, беихтиёр нимроғ пӯшиду чашми рости мешияш саволомез ба пеш нигарист. дар шӯлаи чароғе ки дар мобайни шифти идора овезон буд, ин бачамарди миёнсол бо рӯи камгӯшти офтобхӯрда, бо абрувони сиёҳи ба ҳам пайвастааш ба назар каси ороми камгап менамуд. хуш, Ҷамолиддин, ду-се рӯз ин ҷониб ба шумо чӣ шуд? пурсид Одил Саркор. Ҷамолиддин абрувонашро беқаророна поёну боло кашида ором, вале шикоятомез ҷавоб дод. ҳаққи гапро гӯям, раис ва Акои Саркор. дар баҳор аз плани ҳарсола 1 гектар ҳам кам накарда пахта коштему, ана акнун ба имрӯз омада аз нарасидани одам дар ғунучинаш дастамон кӯтоҳӣ карда истодааст. Акои Олим ва Одил Саркор аз ин ҷавоби беҷои Ҷамолиддин маълул шуда, ба вай абрӯ дар ҳам кашида ҳайрон чашм дохтанд. дигарон ҳам ба тааҷҷуб омада буданд. баъд раис хашмгин шуда ба ӯ киноя кард. мебинам ки кор ба миёнат зур омадааст, Ҷамолиддин. Ҷамолиддин суб сурх шуд ва дарҳол чашмашро аз нигоҳи тези раис гурезонда ба замин духт. зур наомадаасту? Сарашро поин андохта нимғурма ҷавоб гардонид Ҷамолиддин. аз ғами пахтаи дар замин хобида дилам сӯхта гап мезанам, раис. Саркор пурсид: имрӯз тамоми бригадаат чӣ қадар пахта чинданд? 1.5 тонна, ҷавоб дод Ҷамолиддин. Саркор ҳамон дам ба рӯйхати дар дасташ буда нигоҳ карду ва саволомез гуфт: агар ҳиссаи ҳар як чинакчиро 35 килоӣ ҳисоб кунем, бригадаат имрӯз аз меъёр 75 килограмм кам пахта чидааст. дидӣ? худи адади пахтачин кам аст, Саркор. буду шудаш 45 нафар, баҳонаҷӯёна гуфт Ҷамолиддин. раис
аз сардори бригадаи дигар Салимамак, ки вай марди солхӯрдатари нигоҳҳояш ҳалимона буд ва аз паҳлӯи Ҷамолиддин канортар менишаст, пурсид: усто Салим, шумо чанд нафар пахтачин доред? 42 нафар, ҷавоб дод ӯ чобукона аз ҷояш бархоста ва бо таклифи раис баргашта нишасту боз ҷавобан ба пурсиши дуюм гуфт: бо ҳамин 42 нафар имрӯз 1 тоннаю 680 килограмм пахта чидем. раису котиби ҳизбӣ ба сӯи Ҷамолиддин сарзанишомез сар ҷунбониданд. Одилсаркор ба вай таъна зада гуфт: шунидӣ Ҷамолиддин, оё барои ту айбу шарм нест, ки 42 каси усто Салим аз 45 каси ту бисёртар пахта мечинад? Ҷамолиддин сари арақшорашро ба зур бардошта як ба Одилсаркор нигоҳ карду ҳеҷ чиз гуфта натавонист. раис ӯро боз таъна дод: баъд аз ҳамин, Ҷамолиддин, беҳтар мешуд, ки аввал аз дасткӯтоҳии худат гиламанд мешудӣ. дуруст гуфтӣ Олим, ин хел ду даст ба бағал зада аз ташкили кор бепарво гаштан гирад, даст кӯтоҳ шудан он сӯ истад, дере нагузашта тамоми бригадаашро дар пеши мардуми ҷӯйбор забон кӯтоҳам карда мемонад, гуфт Одилсаркор сахт карда. пас аз ин таънаҳо Ҷамолиддин бо як орияти ботинӣ ба даъвои худ асос оварданишида гуфт: акои Саркор, аз худатон пинҳон нест, ки дар ҳамин қадар замини ҳозираи мо то сар шудани ҷанг чанд кас кор мекарду акнун чанд кас кор мекунад. ман ана ҳамин тарафи масъаларо мехостам гӯям. хуб, чӣ кор кунем? Пурсид раис аз шикояти Ҷамолиддин то рафт бадқарр шуда. одам намерасад гӯему ҳамин қадар ҳосили бо арақи ҷабини колхозчӣ рӯёнидашударо монем, ки ба замин яксон шавад? сардори бригадаҳои дигар Салим Амак, Шомуроди Қаддароз, Юнус Бобо ва дигарон аз Ҷамолиддин чашм намеканданд. ман туро нашинохта истодам, Ҷамолиддин, ба ӯ муроҷиат кард Шомурод. аз азал шодии деҳқон дар мулу фаровонии ҳосил асту ту бошӣ якбора аз ин ба нолиш афтодаӣ. ин танҳо нолиши ман не, гуфт Ҷамолиддин якравӣ карда. ту рафта аз колхозчӣ пурс. Одилсаркор, акои Олим инро шуниданду бадтар ба хашм омаданд. Саркор сахттар гап заданӣ шуду, вале дар ин ҷо ҳозир будани Егоровро андеша карда, каме худашро дошта оромона гуфт: ба колхозчӣ иснод наор, Ҷамолиддин. агар ҳаққи гапро гӯем, ту бо нағораи дусе танбали коргурез бозӣ карда истодаӣ. ба бригадаҳои Салимамак, Шомурод, Юнус Бобо ва дигарон нигоҳ кун. замини онҳо аз замини ту кам не ки зиёдтар аст, лекин ҳама ба кор аз ҷону дил часпидагӣ. мутлақо дуруст, тасдиқ кард акои Олим. баъд худи Ҷамолиддинро бурда ё ба бригадаи Салимамак ва ё ба бригадаи мана ин Юнус Бобо мондан дар кор, ки 3-4 рӯз чӣ тавр меҳнат кардани аъзоёни зану марди ин бригадаҳоро дида чашмаш кушода шавад. баъди ин сухани раис ҳама якдам сукут карда монданд. авзои Ҷамолиддин боз бештар беҷо шуда, дар ҷои нишастааш бесаришта ҷунбида мегирифт. Ҷамолиддин додар, ба ту чӣ шуд? Хомӯширо бурида пурсид Юнус Бобо. Ҷамолиддин қоматашро каме рост карда, чашм аз замин наканда гуфт: ман ин қадарашро гумон надоштам. гап дар сари аз душвориҳо тарсидан ё натарсидан нест, раис, балки дар сари хавфи ин қадар пахтаро аз беодамӣ дар вақташ чида натавонистанамон аст. ту танҳо хавфро дидию дарҳол дасту по гум кардӣ, гуфт Саркор. аммо чораи аз ин хавф пешгирӣ карданро заррае наандешидӣ. ана аз ин мӯйсафед, Юнус Бобо, ибрат гир. ба ҷои нолидану дасту по гум кардан,
дар бригадаи худ чӣ ҳунарҳо нишон медиҳад имрӯз? ҳама ба Юнус бобо нигоҳи эҳтиромомез карданд. Юнус бобо худро ба нодонӣ зада, ҳарду бари ҷомаашро дар кору нодаркор оҳиста ду-се бор афшонда гирифту аз нав ба зери ронаш ҷамъ кард. саркор сухани худро шарҳ дода, дар бораи чӣ тавр дар бригадаи Юнус бобо хуб ташкил дода шудани кор, дар хусуси чӣ гуна дар ин бригада ба вуҷуд омадани ташаббуси дар шабҳои моҳтоб ҳам чидани пахта гап зад. боз дигарон ба Мӯйсафед хушҳолона чашм духта, ба ӯ таҳсинхонӣ карданд. Баъд котиби ҳизб кори хуби бригадаҳои Салимамак, Шомурод ва дигаронро ҳам таъриф карда, дар охир ба Ҷамолиддин гуфт: акнун худат гӯй, Ҷамолиддин, магар шарту шароити кору замини бригадаи инҳо аз бригадаи ту ягон каму зиёдӣ дорад? Мо мегӯем, ки не, ҳамаи гап ба ҳиммату садоқати худи кас вобаста аст. Ҷамолиддин боз сархам хомӯш буд. Ҳама ба вай чашм духта, мунтазир буданд, ки ҳамин ҳоло ба ҷавоб сар мебардорад, вале ӯ чизе нагуфт. ман як-ду даҳан гап занам, рафиқон, аз акои олим Саркор пурсид Юнус бобо ва гуфт: ба як ҳисоб Ҷамолиддин ҳақ, яъне пахта бисёру одами мечидагӣ кам. баробари аз даҳони Юнус бобо шунидани ин ҷумла, ҳозирон якбора ба вай бо таҳлуқа ҳайрон нигоҳ карда монданд. Ҷамолиддин бошад каме шукуфт. валекин ин ҳоло танҳо астари гап аст. ман мехоҳам, бародарон, акнун ба абраи он диққати шуморо ҷалб кунам. яъне ба қавли Ҷамолиддин, гӯё аз нарасидани одам мо на ҳамаи ҳосилро чида метавонистаиму нобуд мекардаем. ана аз ин ҷиҳат ӯ мутлақо тушбераро хом мешуморад. дар лабони ҳозирон беихтиёр табассум ҳувайдо шуду, дили нав ба таҳлуқа афтодаашон ором ёфт. оббо Мӯйсафед, гуфт Салимамак, як даҳан Ҷамолиддин ҳақ гуфта, қариб табби ҳамаро хира карда будед. худам ҳам усто Салим аз теғ кашида нигоҳ карданатон инро зуд пай бурда, қариб гапамро гум карда будам, ҷавоб дод Юнус бобо ва ба гапаш давом дода ба Ҷамолиддин гуфт: не, Ҷамолиддин додар, кадом деҳқон ҳосили бо сад меҳнату машаққат парвариш карда расонидаашро мемонад, ки еми замин шавад. ман аъзоёни бригадаи туро мисли 5 ангуштам нағз мешиносам. агар 3-4 корчалонҳои бозорчиро ба ҳисоб нагирем, дигар ҳамаашон деҳқонони корубордида ҷонсӯзанд. Шомурод луқма партофт. сари Ҷамолиддинро ана ҳамон 3-4 корчалонҳои бозорчӣ бояд гиҷ карда бошанд. Ҷамолиддин ба Шомурод номаълум карда норозиёна назар афканд. дигарон гапи Юнус бобо Шомуродро тасдиқкунон, рост, неши иғво ҳамон корчалонҳост гуфта луқма мепартофтанд. Юнус бобо гапашро кӯтоҳ карду ба раису Саркор муроҷиат карда Ҷамолиддинро мулоим таърифгарӣ намуд. ба фикрам раис худи Ҷамолиддин деҳқонбачаи бад не. акнун ин хел аз сахтию мушкилиҳои якбора пешомада ҳаросидан дар ҳар кас ҳам мешавад. алалхусус дар бачамардоне, ки гармию сардии зиндагиро ҳанӯз дуруст надидаанд. Ҷамолиддин бояд андеша кунад ва аз ҳама аввал лаҷоми ҳамон 3-4 бозорчиҳои хонашеру майдонгʻарибро дурусттар кашида монад, ки аъзои дигаронро вайрон мекардагӣ ҳам худи ҳамонҳо ҳастанд. баъд мехостам ҳаминро ҳам гуфта гузарам, ки Ҷамолиддин ба қарибӣ аз сардории звено ба сардории бригада гузашт. якбора аз серкорӣ ҳаросидани вай ҳам бесабаб нест. рости гап, ҳоло Ҷамолиддин каме хому камтаҷрибатар аст. боз 3-4 бор ҳамин хел пешбо хӯрад, таъна шунавад, азоб кашад, баъд чашми корро нағз омӯхта мегирад.
ин кор аз сари ҳамаи мо гузаштааст ва ҳеҷ кадомамон якбора худ аз худ кордону оқил нашудаем. ба қавли шайх Саъдӣ, ҳеҷ кас аз пеши худ чизе нашуд, ҳеҷ оҳан ханҷари тезе нашуд. яъне одам ташвиши зиндагиро дида, азобу уқубат кашида, кор омӯхта, насиҳату маслиҳат шунавида ба камол мерасад ва пухта мешавад. қисса кӯтоҳ, мақсади Юнус бобо ҳамин аст, ки гуфт Одил Саркор, Ҷамолиддин гуфтору рафтори худро дурусттар фикру мулоҳиза кунад. ҳамин тавр не, Мӯйсафед? аз Юнус бобо пурсид Саркор. Юнус бобо бо аломати тасдиқ сар афшонид. Саркор боз ба гапаш давом дод. яъне бо ақли солим муҳокима намояд, ки оё ин хел нолишу шикояти бевақту соати ӯ ба осёби ҳамон дусе корчалонҳои бозорчӣ, танбалони коргурез об намерезад? ҳа бале, Саркор, аз худатон гап намемонад, гуфт Юнус бобо. ба ин худи Ҷамолиддин чӣ мегӯяд? Ба Ҷамолиддин муроҷиат кард раис акои олим. Ҷамолиддин сари ба обу арақ ғӯтидаашро вазнин боло бардошт ва оҳиста нафаси чуқур кашиду гуфт: ман, раис, дар дилам зарраи нияти бад надорам ва одами аз меҳнату мушкилӣ мегурехтагӣ ҳам нестам. дар бригадаам, ки нисбат ба шумораи аъзоёнаш заминаш хеле зиёд аст, рӯз аз рӯз душвор шудани корро бештар ҳис карда, рӯйрост ба шумо арзи ҳол кардам, ки маслиҳату ёрӣ гирам. чуноне ки Юнус бобо гуфтанд, ман дар вазифаи бригадирӣ ҳолу мисли Салим, Шомурод, гурги борондида ҳам нестам. Шомуроду Салимамак пичингомез будани ин гапи Ҷамолиддинро пай бурда, зери лаб табассуми маънидор карданду ба ҳамдигар чашмак зада гирифтанд. мо, Ҷамолиддин, ҳамеша ба маслиҳату ёрӣ тайёр, гуфт раис, ки аз гапҳои самимона ва узрхона арзкардаи Ҷамолиддин беихтиёр мамнун шуда буд. аммо ман, бригадири навкор гуфта, дар бригадаат ба бозорчиҳои корчалон роҳ кушода монданат ба зарари худат. рост аст, ки ҳамин хел касон якта нимта ҳастанд, раис, ҷавоб дод Ҷамолиддин. лекин як не, даҳо бор гуфтам, нашуд. магарам ки акнун аз доманашон маҳкам дорам. ҳама оҳиста хандиданд. гапро Одил Саркор гирифт. аз доманашон доштан шарт нест. ғайр аз ин, деҳқонро аз бозорравӣ маҳрум кардан ҳам кори дуруст намешавад. чунки ризқи деҳқон аз бозору файзи бозор аз деҳқон аст. бигузор ҳар колхозчие, ки дар колхоз ҳалол меҳнат мекунад, дар вақташ бозориашро ҳам кунад. аммо он касе, ки шабу рӯз танҳо роҳи бозорро чут мекунаду аз кору бори колхоз заррае парво надорад, иллате дар ҷисми колхоз аст, ки зуд пеши онро гирифтанд дар кор. раис ба фикрам ҳамин гуна дусе касонеро, ки аз мушкилиҳои замони ҷанг фоида бурда, ба ном худро колхозчӣ метарошанду дар амал ҳаннотӣ мекунанд, сахт такак афшонда мондан лозим. ин фикр ба дигарон хеле маъқул афтода, ҳама онро тарафдорӣ карданд. бригадир Салимамак илова намуд: ин кор дигар якта. танбалу соянишинҳоро ҳам ҳушёр хоҳад кард. ана яке аз чораҳои ёрӣ ба ғуну чини пахта. ба Ҷамолиддин нигоҳ карда гуфт Шомурод. чораи дигар, рафиқон, гуфт раис. ташаббуси бригадаи Юнусбоборо тарафдорӣ карда, якчанд рӯз пахтачиниро шабҳои моҳтоб ҳам давом додан лозим. дар ин бора роҳбарият ва ташкилоти ҳизбии колхоз боз машварати махсус мегузаронад. коре кунем, ки на фақат нақша, балки уҳдадории гирифтаамон бармаҳал иҷро шавад. дар хусуси ёрӣ ба бригадаи Ҷамолиддин бошад, гуфт Одил Саркор, як таклиф аст. яъне дар давраи ғунучинии пахта звенои Мамараҷаб
аз бригадаи ман ва бригадаи Ҷамолиддин гузаронида шавад. Раис нимҷиддию нимшӯхӣ пурсид: баъд худи ту ҳам ба сари мо аз дасткӯтоҳият арзу шикоят карда наоӣ? ҳеҷ воқеа не, ҷавоб дод Одилсаркор шӯхиомез. Зур ояд, худи туро бо ҳамаи ходимони идораат як звено карда пеш меандозам. Хандаи қоҳқоҳ хонаро пур кард. Ҷамолиддин аз ин кинояҳо гоҳ сурх мешуд, гоҳ бесаришта. Егоровро ҳамаи ин гуфтугӯ чақчақҳо ба завқ меовард. Вай ҳам аз иштироки худ дар ин давра мамнӯъ гашта, барои дусе даҳан гап задан иҷозат гирифт. пеш аз ҳама бояд эътироф кунам, ки гӯён орому ботамкин ба сухан сар кард ӯ. Забони шуморо надонам ҳам, ба воситаи тарҷумаи раису котиби ҳизбиятон мазмуни гапҳои шуморо фаҳмида хеле ба ҳаяҷон омадам. ин ҷамъомади шумо маҷлиси расмӣ набошад ҳам, вале мазмунан аз ин гуна маҷлисҳо афзалтар аст. бинед, чӣ тавр барои кори худ дилсӯзӣ, ғамхорӣ мекунед, чӣ тавр камбудӣ ва комёбии якдигарро аз нуқтаи назари фоидаи кор аҳлона рӯйрост муҳокима менамоед. дар ин ҷо гуфтору кирдори бригадири ҷавон Ҷамолиддинро хеле сарзаниш кардед. ташаббускорҳои хуби мана ин пирамарди пурдонро бошад таърифу тавсиф. ва билохира ҳамаи гиреҳ кушода шуду Ҷамолиддин ба талаби худ расид. дар ҳаққи рафиқи ҷавон Ҷамолиддин ман ҳам бо фикри мӯйсафеди оқил Юнусбобо пурра шарик мешавам ва мехоҳам гӯям, ки дар ҳақиқат аз як тараф шикояти ӯ каме ҷон дорад. вай ба назари ман ба аскаре монанд аст, ки аввалин бор ба майдони ҳарбу зарб даромадааст. чунон ки маълум аст, ин гуна аскар хоҳ нохоҳ дар аввал дасту по гум мекунад, ба ваҳму ҳарос меафтад, куҷо рафта чӣ кор карданашро дуруст наметонад. вале пас аз он ки дусе бор чангу ғубори майдони ҷанг ва дуду бӯи тиру борудро дурусттар чашид, баъд оҳиста оҳиста қоматашро рост карда далеру шуҷоатманд мегардад ва рӯзе мешавад, ки на танҳо худаш, дигаронро ҳам ба ҳуҷум ба по мехезонад. мисли ҳамон рафиқ Ҷамолиддин ҳам ба гуфти Юнусбобо имрӯз ҷавони каме хомтар бошад, пагоҳ фардо аз оташу ҳарорати суханҳои дилсӯзонаи шумоён, аз ҷӯшу хурӯши кори колхоз чунон пухтаю матин хоҳад шуд, ки ҳама ба вай бо чашми таҳсин нигоҳ хоҳанд кард. Ҷамолиддинро ин гапҳои маънидори Егоров ба хаёлу андешаҳои дур кашола карда мебурданд ва дар дили ӯ як ҳисси аҷиб бедор мекарданд. Егоров давом дод: чуноне ки ман ҳис мекунам, на фақат як худи бригадаи Ҷамолиддин, балки тамоми колхоз ҳозир душворию азобҳои калонро аз сар мегузаронанд. бинобар ин иҷозат диҳед, агарчи шумо ба хоксории худ аз мо, яъне аз шаҳриён ёрӣ наталабида бошед ҳам, худи мо ба ёрии колхозатон оем. дар ҳақиқат дар саҳро пахта хеле бисёр, дар вақташ чида ба давлат супурдани он танҳо вазифаи шумо не, вазифаи мо сарпарастони шумо ҳам мебошад. ғайр аз ин корҳои дигари колхозатон низ кам нест. бинобар ин ташкилоти ҳизбӣ ва аҳли корхонаи механикии Сталинобод мехоҳанд аз рӯзи дамгирии ҳафтаи оянда сар карда ба ёрии шумо бароянд, пахта чинанд, ба шикасту рехти мактаб, бошишгоҳ, биноҳои колхоз, асбобу анҷомҳои хоҷагии қишлоқ ёрӣ расонанд. худи ман механик ҳастам. ҳар хизмате ки бошад бифармоед. оилаам ҳам ғайр аз дар пахтачинӣ иштирок кардан, боз метавонад ба корҳои ҳисобу китоби колхозатон ёрӣ расонад. хулоса, чизе ки шахсан аз дасти мо ва аз дасти коллективамон меояд, ба хизмат ва ёрии шумо тайёрем рафиқон. он чӣ ки мехостам гӯям ҳамин аст. раис акои олим
ва Одил Саркор дасти Егоровро аз сидқи дил дӯстона фишурданд. Дар ҷавоб Одил Саркор гуфт: ташаккур, Рафиқи Егоров. Аз ҷону дил ва аз номи ҳамаи колхозчиён ташаккур.